Ассалому алайкум, бинандаҳои азизи гиромӣ. Бинандаҳои азиз, дар Душанбе соат 20:30 вақти маҳаллӣ аст ва дар ин соат мо шуморо бо хабару гузоришҳои тоза аз телевизиони Тоҷикистон ошно месозем. Дар студия Ёрмуҳаммад Самадов ва Санобар Абдулҳамидова. Таваҷҷӯҳ намоед ба сархати гузоришҳо. Эҳёи анъанаҳои фарҳангӣ ва ҷашнҳои миллӣ. Сокинони Бадахшон ҷашни Садаро таҷлил намуданд. Дар шаҳри Душанбе дар баробари вусъати корҳои созандагӣ ниҳоли дарахтони ҳамешасабзу ороишӣ шинонида мешавад. Мақсад аз шинонидани ниҳолҳои ҳамешасабз ин қабл аз ҳама ба шаҳри сабз, пойтахти сабз табдил додани пойтахти азизамон шаҳри Душанбе мебошад. Беҳсозии вазъи зиндагии аҳолӣ дар мадди назар, кӯмаки соҳибкорон дар пайравӣ ба сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакат. Бинандаҳои азиз, ҳоло таваҷҷӯҳ намоед ба паёми шодбошии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муносибати ҷашни Сада. Ҳамватанони азиз, хурду бузурги Тоҷикистонро ба ифтихори ҷашни Сада, ки яке аз оинҳои бисёр деринаи халқи бостонии мо мебошад, самимона табрик мегӯям. Халқи тоҷик таърих ва фарҳанги кӯҳан дошта, аз замонҳои қадим то ба имрӯз ба оину суннатҳои миллӣ ва арзишҳои аҷдодии худ арҷ мегузорад. Барои эҳё кардаву ғановатманд гардонидани онҳо ва дар миёни аҳли ҷомеа густариш пайдо кардани маросиму ҷашнҳои бостонии хеш саъю талош менамояд. Сада аз ҷумлаи чунин ҷашнҳои бостонии мо мебошад, ки дар аҳди қадим, махсусан замони сомониён, бо шукӯҳу шаҳомати хос истиқбол мегардид ва дар даврони соҳибистиқлолӣ аз нав эҳё гардида 6 сол аст, ки дар саросари кишвар баргузор мешавад. Дар айёми таҷлили ин ҷашн мардум шодиву хурсандӣ карда, анъанаҳои неки халқамонро такмил мебахшанд ва фарҳанги миллии тоҷиконро ба ҷаҳониён муаррифӣ менамоянд. Ҷашни Сада дар воқеъ таҷассуми ғояҳои неки башардӯстона буда, мардумро ба дӯстиву бародарӣ ва заҳмату ободкорӣ даъват менамояд. Ин оини нек муждарасони сипарӣ шудани зимистон, наздик омадани фасли баҳор ва фарорасии Наврӯз мебошад ва тибқи тақвими халқии тоҷикӣ пас аз анҷоми чилаи калон баргузор мешавад. Пирӯзии рӯшноӣ бар торикӣ, гармо бар сармо ва некӣ бар бадӣ моҳияту фалсафаи ин ҷашнро ташкил медиҳад. Сада ҳамчунин айёме аз ихтирои бузурги инсоният оташ мебошад. Тибқи асотири бостонии ориёӣ, оташ аз ҷониби Ҳушанг, шоҳи дуввуми сулолаи пешдодиён, кашф гардида, ҷашни Сада ба ин муносибат таъсис ёфтааст. Тавлиди оташ рамзи идомаи ҳаёт мебошад, зеро он яке аз 4 унсури офариниши ҳастӣ дар радифи об, ҳаво ва хок маҳсуб меёбад. Абулқосими Фирдавсӣ дар шоҳномаи безаволи худ бо муҳаббат ва ғурури ватандӯстона аз бузургӣ ва бостонӣ будани ин оини ниёкон сухан гуфта, онро намунаи олии суннати пешиниён донистааст. Дар пайравии ин шоири бузурги меҳанпараст, адибони асрҳои баъдӣ манзалати онро ҳамчун оини некӣ аз аҷдодамон мерос монда ситоиш карданд ва дар пойдории ин ҷашни бостонӣ саҳми ватандӯстона гузоштаанд. Воқеан ҷашни Сада рӯзи арҷгузорӣ ва иззату эҳтиром ниҳодан ба нуру гармӣ, рӯ овардан ба равшанӣ, рамзи меҳру муҳаббат ва дӯстиву рафоқат мебошад. Дар ин айём аз рӯи хират амал кардан, хайру саховат намудан, ба аёдати беморону наздикон рафтан ва либоси идона пӯшидан аз ҷумлаи оинҳои неки ин ҷашн ба ҳисоб меравад. Сада ки 50 рӯзу 50 шаб то Наврӯз фаро мерасад, ҳамчун пайки наврӯзӣ марди деҳқонро аз наздик омадани баҳор ва оғози мавсими кишту кору дигар корҳои саҳроӣ хабардор месозад. Сада моҳиятан ҷашни кишоварзон буда, ба марди деҳқон аз наздик шудани фасли баҳору оғози корҳои саҳро хабар медиҳад. ва аҳли заҳматро ба андешаи давраи нави кишоварзӣ ва боғдорӣ ҳидоят менамояд. Марди кишоварз бо нияти нек ба фасли баҳор тайёрӣ мебинад ва тибқи таомули аҷдодӣ хокистари гулхани ҷашни Сада бо умеди ҳосили фаровон ба замин мепошад. Маҳз дар ҳамин айём деҳқонон тухмии хушсифати зироатҳоро захира карда, мошинолоту таҷҳизот ва дигар асбобу олоти кишоварзиро ба кишти баҳорӣ омода месозанд, ҷӯйбору заҳкашҳо, яъне иншооти обёриро тоза карда, нақшаи кишту кор, бунёди боғу токзор ва дигар корҳои баҳориро таҳрирезӣ мекунанд. Ин айём беҳтарин фурсат барои тоза кардани дарахтони боғҳои кӯҳна ва омода намудани ниҳолу қаламчаҳо барои бунёди боғҳои нав мебошад. Бовар дорам, ки кишоварзони асили мо ба корҳои баҳории имсол низ сари вақт оғоз менамоянд, заминаи мустаҳками рӯёнидани ҳосили баланди зироатҳоро мегузоранд ва ҷиҳати боз ҳам беҳтар таъмин намудани мардуми мамлакат бо озуқаворӣ саъю талош менамоянд. Дар натиҷаи заҳмати софдилонаи кишоварзон, ки соли гузашта анҷом доданд, имрӯз фаровонии маҳсулот дар бозорҳо ва файзу баракати дастархони сокинони кишвар таъмин аст. Хусусан имсол, ки тибқи пешгӯии мутахассисону коршиносон ва таҳлилҳои созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ соли вазнину душвор меояд, кишоварзони мо бояд аз соли гузашта низ беҳтар заҳмат кашида, ҳарчи бештар маҳсулоти ғизоӣ истеҳсол намоянд. Яке аз анъанаҳои ҷашни Сада, ки солҳои охир ба вуҷуд омадааст, ташкил кардани намоишу фурӯши ниҳолҳои мевадиҳандаву сояафкан ва ороишӣ ба шумор меравад. Деҳқонону боғдорони мо бояд ин рӯзҳоро самаранок истифода бурда, ба мардум ниҳолҳои беҳтарину серҳосил ва тухмиҳои аълосифатро пешкаш гардонанд ва бо ҳамин роҳ ҳифзи амнияти озуқавории мамлакат, рушди соҳаи кишоварзӣ ва ободии ватани маҳбубамон саҳми муносиби худро гузоранд. Ҳамчунин таъкид месозам, ки бо истифода аз ҳар рӯзи мусоиди ин айём мардум бояд ба тозаву озода кардани хонаву кошона ва маҳалли зисти худ машғул бошанд, корҳои ободониро вусъат диҳанд ва ба истиқболи ҷашни бузурги миллиамон Наврӯз кӯчаву хиёбонҳо ва шаҳру деҳотро ободу зебо гардонанд. Бовар дорам, ки ин корҳои хайри ободонӣ ба як амали доимӣ ва маъмулии мардуми озодаву созандаи мо табдил меёбанд. Қобили зикри хос аст, ки ҷашни Сада дар баробари Наврӯз, Тиргон ва Меҳргон яке аз унсурҳои муҳимтарини ҳастиву ҳуввияти мо тоҷикон маҳсуб ёфта, гиромидошти он аз ҷумлаи роҳҳои муассири тақвияту густариши хештаншиносиву худогоҳии миллӣ мебошад. Умри дубора бахшидан ба маросиму ҷашнҳои бостонии ориёӣ ва оммавӣ намудани онҳо, хусусан дар шароити ҷаҳонишавӣ ва таҳоҷуми фарҳангиву маънавӣ, кори бисёр муҳим ба ҳисоб меравад. Ҷашни бостонии Садаро дар соли барои ҳар яки мо таърихӣ, 30-солагии истиқлолу озодии ватани маҳбубамон бори дигар ба кулли ҳамдиёрони гиромӣ самимона табрик гуфта, ба ҳар як хонадони мамлакат пеш аз ҳама сиҳатмандиву хушҳолӣ, бахту саодат, иқболи нек ва файзу баракат орзу менамоям. Ҷашни Сада муборак бошад, ҳамватанони азиз! Бинандаҳои азиз, ин буд паёми табрикотии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муносибати ҷашни Сада. Истиқлоли давлатӣ барои мардуми кӯҳанбунёди тоҷик имкони таърихие фароҳам овард, ки анъанаҳои фарҳангӣ ва ҷашнҳои миллии худро бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намоянд. Сокинони шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҷашни Садаро бо риояи суннату анъанаҳои нек ҷашн гирифтанд. Гузориши ҳамкорони мо аз шаҳри Хоруғ. Сада яке аз ҷашнҳои бостонии миллати тоҷик буда, имрӯзҳо дар ҳамаи манотиқи кишвар таҷлил карда мешавад. Сокинон ва сохторҳои соҳаи кишоварзии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар майдони Исмоили Сомонии шаҳри Хоруғ дар фазои осудагию ҳамдигарфаҳмӣ яке аз бузургтарин ҷашнҳои миллати тоҷик Садаро истиқбол намуданд. Нахуст дар майдони Исмоили Сомонӣ намоиши меваю сабзавот ва дигар маҳсулоти кишоварзӣ, ки онро намояндагони соҳаи кишоварзии шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ороста буданд, ба намоиш гузошта шуд. Дар намоиш маҳсулоти кишоварзии ҳамаи кишоварзони ноҳияҳои вилоят бо дастранҷи хеш навъҳои гуногуни маҳсулот, полезӣ, меваҷотро пешкаш иштирокдорони чорабинӣ гардонданд. Тавре асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми имсолаи худ ба Маҷлиси Олии мамлакат қайд дошт, ки ба мақсади ҳифзи амнияти озуқавории кишвар ва афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти худӣ, майдони кишти асосӣ ва такрории зироатҳои кишоварзӣ дар масоҳати даҳҳо ҳазор гектар афзоиш дода шуд. Аз андози ягонаи замин озод кардани кишоварзон шолам кард, то мо тавонем ҳар як ваҷаб замини дар ихтиёр доштаро аз заминҳои наздиҳавлигӣ сар карда то заминҳои хоҷагии деҳқонӣ самарнок истифода бардем. Ноҳияи Ванҷи Пурганҷ дар миқёси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо боғоту заминҳои ҳосилхези худ аз дигар ноҳияҳои вилоят ба куллӣ фарқ дорад. Кишоварзони ин ноҳия талош менамоянд, ки ҳамасола масоҳати кишти зироатҳои кишоварзиро аз ҳисоби заминҳои бекорхобида зиёд намуда, аз ҳар порчаи замин самаранок истифода баранд. Бояд қайд дошт, ки саҳми кишоварзони ин ноҳия дар таъмини бозори истеъмолии маркази вилоят, шаҳри Хоруғ, низ назаррас мебошад. Дар оянда кишту кора мо зиёд карда, ҳосилнок карда баланд мебардорем, як ваҷаб замини киштро мо бекор намемонем. Дар баробари пешниҳоди маҳсулоти кишоварзӣ дар намоишгоҳи ҳидона, ҳамчунин бонувони шаҳру навоии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таомҳои миллии гуногунро, ки бештар аз орду, ширу меваҷот, ки хоси мардуми Бадахшон ҳастанд, ба маррази тамошо гузоштанд. Ин таомҳои миллии суннатӣ то ҳол ҳам дар хонадони ҳар як сокинони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон фаровон истифода гардида, бахусус дар иду ҷашнҳои миллию мардумӣ аз таомҳои суннатӣ ва шириниҳои истеҳсолии маҳаллӣ васеъ истифода менамоянд. Дар гӯшаи дигари ҷашнгоҳ намоиши асбобҳои рӯзгордорӣ, ки барои корҳои саҳроӣ истифода мешаванд, намоиш дода шуд. Дар баробари ин, дастовардҳои эҷодкорони шаҳру ноҳияҳои вилоят, ки бештар ба рушди ҳунарҳои мардумӣ бахшида шуданд, бо истифодаи навовариҳои фарҳангӣ дар ин намоишгоҳ иштирок намуданд. Намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят аз намоишгоҳ дида намуда, ба меҳнату заҳмати кишоварзон ва дигар намояндагони аҳли ҳунар, ки дар ин чорабинӣ ширкати фаъолона варзиданд, баҳои баланд доданд. Тоҷикон яке аз миллатҳои қадимаи дунё ва дорои таърих беш аз 6000 сола буда, ҳанӯз аз давраҳои бостонӣ соҳиби саводу қалам, девону дафтар, илму адабпарвар, давлату давлатдор, меъмору шаҳрсоз, шаҳрдору шаҳрнишин, яъне фарҳангиву тамаддунсоз ва ободкору созанда ба шумор мераванд. Мо ифтихор дорем, ки Тоҷикистон барҳақ ватани Наврӯз, Сада ва Меҳргон аст. Ҳар кадоме аз ин ҷашнҳо таърихи беш аз 6000 сола дорад ва ин далел низ боиси ифтихори мост, ки Наврӯзи бостонӣ имрӯз ҷашни ҷаҳонӣ гардидааст. Теъдоде аз кишоварзони шаҳру ноҳияҳои вилоят, ки дар пешрафти соҳаи кишоварзӣ саҳми назаррас гузоштанд, бо ифтихорномаи раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон қадрдонӣ гардиданд. Дар робита ба оне ки ҷашни Сада хусусияти тақвимӣ дошта, ифодаи пайванди зиндагии инсонҳо бо табиат, давраи омодагӣ ба истиқболи баҳор ва Наврӯз, инчунин давраи ниҳолшинонӣ, кишту кори баҳорӣ ва дигар корҳои кишоварзӣ мебошад, дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ҷашни Садаро бо омодагиҳо ба кишти баҳорӣ ва риояи суннатҳои некаш истиқбол намуданд. Гузориши хабарнигорони мо. Ин гулхани зебо дар маркази ноҳияи шаҳри Тус дар рӯзи таҷлили ҷашни Сада ороста шуд, ки аз қадима будани тамаддуни тоҷикон шаҳодат медиҳад. Воқеан ҳам 6000 сол пеш тоҷикон, махсусан кишоварзон, дар рӯзҳои сарди зимистон, аниқтараш 50 шабу 50 рӯз қабл аз омадани Наврӯз, дар гӯшаи гулхан афрӯхта, ба қавли ба сардиҳои зимистон хайру хуш ва ба истиқболи баҳори нозанин, айёми кишту кор омодагӣ мегирифтанд. Дар ноҳияи шаҳри Тус низ ин ҷашни таърихии ниёгонро бо риояи ҳама анъана ва суннатҳои неку писандидааш таҷлил намуданд. Вақте ки ин ҷашнро қайд мекунанд, деҳқонон, кишоварзон тамоми маҳсулоте, ки дар худ ҷамъ намуданд, маҳсулотҳои гуногуни кишоварзиро ба намоиш гузошта, ҳунарҳои мардумӣ пешкаш карда мешаванд. Дар ин ҷашн оташи ниёгон афрӯхта мешавад ва ин оташ маънои онро дорад, ки яъне тамоми бадиҳо нест шавад ва ҷои некиҳо биёяд. Дар майдони парчами миллӣ ва нишони давлатӣ сокинони ҳама ҷамъиятҳои деҳоти ноҳияи шаҳри Тӯс дастовардҳои деҳқонӣ, махсусан сабзавоти тару тоза, ғалладонагӣ ва дигар анвои ғизоиро ба маъраз гузошта, ҳамчунин бо назардошти идомаи тадбирҳои ниҳолшинонӣ, сабзкорӣ, ниҳолҳои ҳамешабаҳор, гулу бутаҳои ороишӣ ва олоти меҳнатро низ пешкаши ҷашнгоҳ намуданд. Ниҳолҳои пайвандӣ, зардолу, шафтолу, бодом, гелос ва дигар меваҳо ҳама пайвандӣ бо сертификати аълосифат таъмин ҳастанд. Тавре ишора гардид, иди Сада дар охири чилаи калони зимистон чун рамзи интиҳои сардиҳои дай баргузор карда шуда, аз расидани баҳори гулафшон мужда мерасонад. Деҳқонони ноҳияи шаҳри Тӯс аз ҷашни Сада ва омад-омади баҳори хуҷастапай хушҳолӣ мекарданд ва ин иди ниёгонро як нав пирӯзии рӯшноӣ бар торикӣ маънидод менамуданд. Дастовардҳои кишоварзони ноҳияи шаҳри Тӯс дар соли сипаришуда қаноатбахш буда, акнун омодаанд, ки баъд аз ҷашни Сада ба кишту кори баҳорӣ ҳамаҷониба омодагии бештар бинанд. 500 гектар кишти пиёз нақшагузорӣ карда шудааст, ки дар айни замон 560 гектар кишт кардагӣ ҳастем. Пахта низ дар майдони 5380 гектар кишт карда мешавад. То имрӯз кишти картошка идома дорад. Аз рӯи нақшаи 270 гектар имрӯз 232 гектар кишт шудааст, ки 46% нақшаро ташкил дода истодааст. Дар намоишгоҳи Сада дар баробари олоти меҳнат ҳамзамон техникаҳои маркази хизматрасонии техникии корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии Тоҷик Агролизингро ба хати тайёр гузоштанд. Акнун имконоти техникӣ бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии Тоҷик Агролизинг дар ин ноҳияи дурдасти офтобӣ ҳам бештар гардида, дар як сол то 3-4 маротиба ҳосили фаровон ба даст меоранд. Дар минбаъда низ дар назар аст, ки боз тракторҳои наву замонавӣ, қисмҳои эҳтиётӣ ва техникаҳо барои кишт кардани картошка ва ҷамъоварии он ворид намоянд. Корхонаи Тоҷик Агролизинг дар ноҳияи шаҳри Тӯс аз соли 2017 ташкил шуда, ана техникаҳои муосири мана барои киштукори деҳқон, барои ҷуфту аз ҳама соҳаҳош ташкил кардагӣ ҳастем. Дар ҷашни Сада ба кишоварзони пешқадами ноҳияи шаҳри Тӯс қадршиносӣ карда шуд. Ҳамчунин ба иштирокчиён ва ғолибони озмуни «Фуруғи субҳи доноӣ китоб аст» дастгирии молиявӣ ва ҳавасмандгардонӣ ба само расонида шуд. Дар ноҳияи шаҳри Тӯс дар радифи бахшҳои кишоварзӣ ҳамчунин иқдомҳои ободониву созандагӣ вусъати тоза меёбанд. Ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳия бунёду сохтусози бештар аз 350 иншооти гуногун ҷараён дошта, аллакай бештар аз 70% он мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтаанд. Ҳоло низ сохтумони маҷмӯаи хизматрасонӣ дар ҷамоати деҳоти Обшорон ва муассисаи нави таълимӣ дар деҳоти ба номи Худоиназар Холматов бо маром пеш меравад. Боғи фарҳангу фароғатии ноҳияи шаҳри Тӯс пурра таҷдиду аз навсозӣ карда шуда, барои истироҳату фароғати наврасону ҷавонон ва кулли меҳмонону сокинони ноҳия дар ин ҷо фазои муносиб ва шароити арзанда фароҳам сохта шудааст. Дар гӯшаи барои бозиҳои зеҳнӣ ва қисмати дигар бозиҳои варзишӣ шароити хуб ташкил карда шуда буд, ки нишона аз ободии ин гӯшаи диёр арзёбӣ мешавад. Дар иншооти фарҳангӣ майдони васеи варзишӣ бунёд шудааст, ки дӯстдорону алоқамандони варзиш дар фурсатҳои мувофиқ метавонанд, ки аз он бархурдор гарданд. Абдурӯзиқи Азиз, Убайдуллои Қодир, ноҳияи шаҳри Тӯс, Ахбор. Сокинони Кӯлобшаҳри бостонӣ ҷашни Садаро дар сатҳи баланду хотирмон дар гулгашти ба номи Сафар Амиршоев бо риояи оинҳои аҷдодӣ бо шукӯҳу фараҳмандӣ истиқбол намуданд. Дар ин чорабинӣ кишоварзон аз ҳама шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб, хоҷагиҳои ҷангал, ниҳолпарвар, ташкилоту муассисаҳо, Донишгоҳи давлатии Кӯлоб, Донишкадаи технологӣ ва менеҷменти инноватсионӣ дар шаҳри Кӯлоб, коллеҷҳо ва муассисаҳои таълимии шаҳр иштирок карда, дастовардҳои хешро ба маърази тамошо гузоштанд. Зимни баромадҳо қайд гардид, ки иди Сада дар поёни чилаи калон чун рамзи гузаштани сардиҳои зимистон одатан муждаи аз наздик расидани баҳор меоранд. Мардум, бахусус деҳқонон, дар шаби Сада гулханҳои бузург меафрӯхтанд ва шодию хушҳолӣ менамуданд. Сада ин пирӯзии рӯшноӣ бар торикӣ буда, аз омадани фасли баҳору Наврӯз мужда мерасонад ва кишоварзон ба кишту кори баҳорӣ омодагӣ мегиранд. Воқеан ҳам ба намоиш гузоштани олотҳои кории деҳқон, ниҳолҳои мевадиҳандаи сояфган, гулу бутаҳо ва тухмиҳои гуногун аз омодагии кишоварзон ба мавсими киштукор башорат медиҳад ва дар шаҳри Кӯлоб ба фасли баҳор омодагии ҷиддӣ гирифтаанд. Хоҷагидорон бошанд, ба ин намоишгоҳ бештар дарахтони мухталифи мевадиҳандаи мутобиқ ба маҳалро овардаанд. Сада ин яке аз ҷашнҳои қадимтарини халқи тоҷик ба ҳисоб меравад ва ҳама сола охири моҳи январ ва ибтидои моҳи феврал ҷашн гирифта мешавад. Садаро ба ғайри ин иди кишоварзону деҳқонон низ гуфтан мумкин аст, чунки дар ин давра ҳамаи кишоварзон ва деҳқонон тайёрӣ ба кишту кори баҳорӣ мебинанд. Имрӯз дар ин ҷашн муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали Дашти Ҷум аз ниҳолхонаи хурди худ зиёда аз 1000 бех дарахтони мевадиҳанда аз қабили анор, тут, олуболу, чормағз оварда пешкаши мардуми Кӯлобшаҳр гардонданд. Мақсад аз ин кор каме ҳам бошад, мо саҳми арзандаи худро дар ободу зебо гардондани мамлакати азизамон гузорем. Сада рамзи рафтани нимаи зимистон буд, ки ба мардум муждаи нахустини баҳор меоварад ва деҳқононро барои кишту кори саҳро омода менамуд. Сада бо гулхани рӯшноӣ афрӯзи хеш сардиҳои зимистонро бо рӯшноию гармиҳои баҳор мепайваст ва 50 рӯзу 50 шаби фарорасии Наврӯзро мардум бесаброна шумурда ба пазироии бузургтарин ҷашни баҳор ва истиқболи соли нави аҷдодӣ Наврӯзи оламафрӯз омода мегаштанд. Дар анҷоми чорабинӣ барои иштироки фаъолона дар ҷашни Сада ба як қатор ноҳияҳо ба ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявии «Фуруғи субҳи доноӣ» ва «Тоҷикистон ватани азизи ман», ба як гурӯҳ олимони ҷавоне, ки дар соли 2020 унвони илмӣ ба даст оварданд, бо сипоснома ва тӯҳфаҳои таҳсилнамудаи мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб қадрдонӣ карда шуданд. Раҳматали Назри, Эраҷи Қурбоналӣ, шаҳри Кӯлоб, Ахбор. Сокинон, бахсус деҳқонони заҳматкаши ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, дар қатори дигар сокинони мамлакат ҷашни Садаро бо рӯҳу илҳоми тоза ва дастовардҳои хуби меҳнатӣ дар боғи фарҳангии фароғатии ноҳия таҷлил намуданд. Дар ҷашни Сада тамоми ҷамоатҳои деҳоти ноҳия хоҷагиҳои зиёди ниҳолпарвар ниҳолони гуногуни парваришнамудаи хешро ба намоиш гузошта буданд, то ин ки ниёзмандону боғкорон аз онҳо харидорӣ намоянд. Дар гӯшаи дигари намоишгоҳ барзгарони асили ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дастранҷи маҳсулоти кишоварзии истеҳсолнамудаи хешро ба маърази тамошо гузоштаанд, ки аз меҳнати ҳалолу самарабахши марди деҳқон дарак медод. Зиёда аз 100 тонна сабзавот истеҳсол карда шудааст, ки як қисмати ин маҳсулотҳои истеҳсолшуда ба содирот бароварда шуданд берун аз ҷумҳурӣ. Дар ин ҷашни пурфайзу самарабахш сабадҳои пур аз маҳсулоти кишоварзӣ, ғалладонагиву лӯбиёгиҳо, сабзавоту полезиҳо ва дигар анвои маҳсулот аз фаровонҳосилӣ ва натиҷаи хуби меҳнати аҳли заҳмати ноҳия бозгӯ буд. Аз рӯи маълумот, чанде қабл дар байни ҷамоату шаҳраку деҳоти ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ озмуни дастархонороӣ эълон гардида буд, ки дар ин рӯз даври ҷамъбастии он баргузор гардид. Ҳар як кадбоно вобаста ба завқу истеъдоди худ ва бо тайёрии ҷиддӣ ба озмун омада кӯшиш мекарданд, ки бо муаррифии беҳтарин хӯриш ва таомҳои миллӣ мақоми хосаро соҳиб гарданд. Ҳадаф аз баргузории озмуни мазкур пеш аз ҳама арҷгузорӣ бар расму русуми аҷдодӣ, эҳё ва рушди таомҳои миллӣ, додани авлавият ба маҳсулоти ватанӣ ва аз ҷиҳати экологӣ манфиатбахш, тарзи дурусти ороиши дастархон ва риояи сарфаю сариштакорӣ дар баргузории маросиму маъракаҳо мебошад. Ин ҷашн яке аз қадимтарин ҷашнҳои гузаштагони мо ба ҳисоб меравад. Вобаста ба ин занон ва бонувони ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ҳунарҳои дастии худро ва он таому нонҳои болаззате, ки имрӯз бо дастони худ тайёр карданд, дар ин ҷашни Сада пешкаши тамошобинон намуда истодаанд. Дар саҳни дигари намоишгоҳ ҳамчунин бонувону ҳунармандони хушсалиқаи ноҳия маҳсули дастони худро, ки аз кашидадӯзию зардӯзӣ, чакандӯзӣ, сӯзаниҳои рангоранг иборат буд, ба насли имрӯз ҳамчун аёният аз гузаштаи пурифтихор пешкаш намуданд. Дар охир ба як қатор кишоварзону хоҷагидорони ноҳия барои меҳнати софдилона ва таъмини саривақтии дурнамои истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ сипоснома ва ба ғолибони озмуни дастархонороӣ ифтихорномаву тӯҳфаҳои пулӣ тақдим гардид. Худойдоди Раҷаб, Искандари Саид, ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ барои барномаи Ахбор. Сада аз қадимтарин ҷашнҳои бостонии мардуми ориёӣ, аз ҷумла тоҷикон буда, дар замони истиқлоли давлатӣ бо иқдоми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон он дар қатори ҷашнҳои миллии Наврӯз ва Меҳргон аз нав эҳё гардид. Ҷамъияти устодону донишҷӯёни Донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав ҷашни Садаро бо риояи анъаноти некаш ва шодиву нишот таҷлил намуданд. Ҳамчун оини неки ин ҷашни ниёгон, ҳар як факултети донишгоҳ гӯшаҳои худро ташкил карда, онро бо анвои гуногуни сабзавоту меваҷот, лӯбиёгиҳо, ғалла, тухмии зироатҳои кишоварзӣ, ниҳоли дарахтони мевадиҳанда, сояафкану ороишӣ ва хӯрокҳои миллӣ оро дода буданд, ки он бори дигар аз шукӯҳу шаҳомати Сада гувоҳӣ медод. Рӯ овардан ба анъанаҳои миллии тоҷик, махсусан дар умқи таърих аз тарафи миллат ҷашн гирифта мешуданд, чун Меҳргону Садаву Тиргону Наврӯз, барои бедории миллӣ, барои ба ҳам овардани миллат, барои иваз кардани шакли шуури ҷамъиятии мардум, яъне бо он ки мо дар умқи таърих, дар тамаддуни офариниши инсон саҳм доштем ва имрӯз қишри зиёди мардумони олам ҳамин ҷашнҳои моро қайд мекунанд, мо бояд байрақбардори ҳамин базмҳо бошем. Сада рамзи рафтани нимаи зимистон буда, ба мардум муждаи нахусти баҳор меоварад ва деҳқонон барои кишту кори саҳро омодагӣ мегиранд. Тибқи иттилоъ, Донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав дорои 5 гектар замин буда, айни замон дар 3 гектари он боғ бунёд карда шудааст, ки дар он дарахтони гелосу зардолу, себ, анору шафтолу ва дигар дарахтони мевадиҳанда шинонида шудааст, ки қисмати зиёди онҳо аллакай боровар мебошанд. Зимни баргузории ҷашни Сада дар Донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав устодону донишҷӯён оид ба оину бузургдошти ҷашни Сада сухан гуфта, таъкид доштанд, ки эҳёи дубораи он дар замони соҳибистиқлолии кишвар маҳз бо талошҳои Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боис гардид, ки насли наврасу ҷавон аз таърихи ҷашну оинҳои аҷдодии хеш ба хубӣ огаҳӣ пайдо намоянд. Таварали Соҳибназар, Парвизи Сафар аз шаҳри Бохтар барои барномаи Ахбор. Ҷашни Сада дар шаҳри Истаравшан бо шукӯҳу шаҳомати хоса ва шукргузорӣ аз истиқлоли давлати Ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил карда шуд. Гузориши Мазбути Бобозода. Ҷашни бузурги Садаро имрӯз сокинони бонангу номуси шаҳри бостонии Истаравшан дар маҷмӯаи таърихию фарҳангии қалъаи Муғ истиқбол гирифтанд. Дар ду тарафи роҳи калони даромадгоҳи қалъаи Муғ маҳсули дастони зебоиофари ҳунармандони касбу кори гуногун, маҳсулоти хӯрокворӣ, намудҳои мухталифи нону хӯрокворӣ аз орду донагиҳо, биринҷу каду, ширу ҷурғот, кабудию сабзавот ва шириниҳо истеҳсол гардида, ки бозгӯи зиёд аз 200 намуди касбу ҳунарҳои қадимаи муосир буда, чанде аз онҳо бо мурури замон аз байн рафтаву маротибии дигар умри дубора ёфтаанд, ба маърези тамошои сокинону меҳмонони шаҳри бостонии Истаравшан гузошта шудаанд. Дар даромадгоҳи саҳнаи қалъаи Муғ гулхани хеле бузург, ки намунаи оташи ниёгон шуморида мешавад, барафрӯхта буданд. Мо Садаро гиромӣ дошта, давомдиҳандаи анъанаҳои ниёгонамон хоҳем гашт. Ба ифтихори ҷашни бузурги Сада, ки ғалабаи гармӣ бар сардӣ ва некӣ бар бадӣ шуморида шуда, сокинони шаҳри бостонии Истаравшанро ҷиҳати тақвият бахшидани обмонию захираи оби полизӣ, омодагиҳо ба мавсими киштукор аз ҳисоби заминҳои бекорхобидаю аз гардиши кишоварзӣ баромада, васеъгардондани майдони кишт ва афсунсозии боздиҳи заминҳо рӯҳу тавон мебахшад. Дар назди дарвозаи бо ҳашамати қалъаи Муғ ҳамоиши мутантан доир гардид. Масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, меҳмонону пирони кор ва деҳқонони пуртаҷрибаи Истаравшан ба ҳозирин аз даврони ҳукмронии шоҳ Ҳушанг то ба имрӯз ҷашн гирифта шудани иди Сада, заҳмату талошҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати умри дубора ёфтани ҷашнҳои аҷдодӣ ва аз оташ ибтидо гирифтани ҷашни Сада бо самимият сухан гуфтанд. Сокинони шаҳри Ваҳдат ва шаҳри Роғун ҷашни Садаро ҳамчун рамзи хуррамиву ободӣ ва омодагии марди деҳқон ба корҳои кишоварзӣ таҷлил намуданд. Гузориши хабарнигорони мо. Дар асоси нақша чорабинии таҳрезигардидаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ваҳдат бо мақсади эҳёи суннатҳои миллӣ ва расму оинҳои аҷдодӣ ҷашни Сада дар сатҳи баланд доир карда шуд. Ҷашни Сада монанди ҷашни Наврӯз ва ҷашни Меҳргон яке аз ҷашнҳое ки мардуми ориётабор мебошанд. Ин ҳамасола ин ҷашнро бо Дастгирию супоришҳои Пешвои миллат рӯи саҳна гӯё ки омад, ки мардуми деҳқон ҷашн мегиранд. Ҷашни Сада барои эҳтиром гузоштан ба хуршед ва оташу рӯшноӣ асос гузошт. Ҷашни Сада дар қатори Наврӯз, Меҳргон аз давраи қадим яке аз ҷашнҳои бошукӯҳ дар байни мардум ба шумор меравад. Садаро ба маънои пирӯзӣ, рӯшноӣ аз сармо ба гармо ва некиро нишон медиҳад. Ниёгони мо пас аз ҷашни Сада дар шинонидани ниҳолҳо ва буридани шохҳои дарахтҳо ва боғдорӣ машғул мегарданд. Сокинони шаҳри Ваҳдат дар ин рӯз ба хотири боз ҳам хотирмон баргузор намудани ҷашни Сада бо ҳам хурсандӣ карда, намоиши фурӯши ниҳолу дарахтон ва техникаҳои кишоварзиро барои кишту кори саҳроӣ доир карданд. Маҳмадалӣ Абдукарим, Шукруллои Нурулло аз шаҳри Ваҳдат барои барномаи иттилоотии Ахбор. Дар шаҳри Роғун иди Сада ҳамчун рамзи пайғоми Наврӯз ва омодагӣ ба мавсими киштукор таҷлил карда шуд. Дар ин базмгоҳи идона садҳо нафар ҷамъ омада, бо шукӯҳу шаҳомати хос аз ин санаи муҳим таҷлил намуданд. Сокинони шарафманди шаҳри Роғун дар фазои идонаи ҷашнгоҳ, ки дар ҳар гӯшаи он техникаи кории кишоварзӣ, намоиши тухмии зироат ва хӯрокҳои миллӣ, ҳунарҳои мардумӣ, сабзавоту ғалладонагӣ ва дигар маҳсулоте ки ифодагари ҷашни Сада мебошанд, пешниҳоди ҳозирин гардонида шуд. Дар гӯшаи дигари боғ ҳунарҳои мардумӣ ба намоиш гузошта шуданд, ки ҳар яке аз он ифодагари меҳнати дастии ҳунармандон буда, аз завқу маҳорат ва таърихи бой доштани ҳунармандӣ дар Тоҷикистон дарак медиҳанд. Зикр гардид, ки дар замони истиқлолият иди Сада баробари дигар маросиму суннатҳои миллии мо умри дубора пайдо карда, таҷлили ҳарсолаи он ба ҳукми анъана даромад ва дар радифи ҷашнҳои миллиамон ба қонунгузории мамлакат ворид гардид. Боиси ифтихори ҳар яке мост, ки ба шарофати соҳибистиқлолӣ анъанаву суннатҳо ва ҷашнҳои миллии мардуми кӯҳанбунёди мо эҳё гардида, арҷгузорӣ ба онҳо сол ба сол бештар шуда истодааст. Мавриди зикр аст, ки Сада иди мужда аз тайёрӣ ва пеша намудани корҳои нави кишоварзӣ маҳсуб мешавад. Тоҷикон, ки аз қадимулайём мардуми кишоварз буда, бо меҳнату заҳмати хеш маводи ғизоӣ ба даст меоварданд, аз ин рӯ аввалин тарғибкунандагони ин иди аҷдодӣ мебошанд. Баъди ҷашни Меҳргон ва ҷамъоварӣ намудани маҳсули кори яксолаи деҳқонон, кишоварзон дар фасли тирамоҳ бо гузаштани 90-100 рӯз боз барои корҳои нави кишоварзӣ камар мебанданд. Сада, ки аслан ҷашни деҳқонону кишоварзон мебошад, дар байни тоҷикон бо хусусиятҳои мардумиаш маҳбубияти хоса касб кардааст. Маҳз дар ҳамин айём марди деҳқон омодагиро ба фасли баҳор оғоз менамояд, аз пайи таъмиру тайёр намудани таҷҳизоти кишоварзӣ мешавад, нақшаи бунёди боғу токзор ва дигар корҳои баҳориро тарҳрезӣ мекунад. Ҷашни Сада дар байни дигар ҷашнҳои миллати тоҷик мақому манзалати хоса дорад, зеро он ифодагари омодагӣ ба гардиши табиат мебошад. Имрӯз дар донишгоҳу донишкада ва дигар муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе ин ҷашни аҷдодиро бо баргузор намудани ҳамоишҳои илмӣ ва чорабиниҳои тарғиботӣ истиқбол гирифтанд. Хабарнигорони мо дар ин хусус гузориш таҳия намуданд. Эҳёи дубораи ҷашни Сада монанд чун ба идҳои Наврӯзу Меҳргон ва ғайра, дар умум ҷашнҳои ҳуҷҷастапай ва барҷаста маҳз дар даврони истиқлоли давлатии Тоҷикистон ба даст омад ва он дар шумули суннату анъанаҳои мардумӣ густурдагии ҳуввияту рисолати миллатро таъмин мекунад. Хонандагону омӯзгорони муассисаи давлатии таълимии литсей барои хонандагони болаёқат дар шаҳри Душанбе ҷашни Садаро бо оростани хони идона таҷлил намуданд. Вобаста ба таъриху пайдоиши ҷашни Сада хонандагону омӯзгорон маъруза намуда таъкид доштанд, ки бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва талошҳои пайгиронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти эҳёи анъанаҳои миллӣ, ки солҳо ба гӯшаи фаромӯшӣ рафта буданд, боис гардид, ки ин ҷашнҳо аз сари нав эҳё карда шаванд ва имрӯз хушбахтона онҳо дар сатҳи баланди давлатӣ таҷлил карда мешаванд. Таҷлили ҷашнҳои миллӣ, аз ҷумла Сада, ба арҷгузориву гиромидошти расму оинҳои миллӣ, таҳкиму густариши боз ҳам бештари ҳисси миллӣ, ҳуввияти худшиносии мардуми Тоҷикистон ва ба ин васила огоҳ намудани насли наврас аз анъанаҳои миллии ниёгон ба ҳисоб меравад. Ҷашни Сада ифодаи пайванди зиндагии инсонҳо бо табиат, давраи омодагӣ ба истиқболи баҳор ва Наврӯз, инчунин давраи ниҳолшинонӣ, омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ ва дигар корҳои кишоварзӣ мебошад. Дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон бахшида ба ҷашни Сада ҳамоиши илмӣ баргузор гардид. Дар ин ҳамоиш устодон ва ва муаррихон гирд омаданд ва аз таърихи пайдоиши ин ҷашн ва мафҳуму моҳияти он ёдовар шуда, изҳор доштанд, ки маҳз дар замони соҳибистиқлолии кишвар ва бо ҳидояти бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашнҳои бузургу бостонии мардуми тоҷик ба монанди Сада, Меҳргон ва Наврӯз дубора мавқею манзалат пайдо намуданд. Ин ҳама аз ташаббуси хиратмандонаи пешвои миллат аст, ки ҷашнҳои ниёгони мо аз нав дар замони истиқлолият аз нав эҳё гардида истода ҳастанд. Ҷашни Сада яке аз ҷашнҳои мавсимию ниёгони тоҷикон буда, омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ ва муждаи Наврӯз пазироӣ мегардид. Сада рамзи рафтани нимаи зимистон буд, ки ба мардум муждаи нахусти баҳор меовард ва деҳқононро барои кишту кори саҳро омода менамуд. Иброҳими Нурулло, Меҳрӯзи Ҷумъа, барои барномаи Ахбор. Имрӯз дар Донишкадаи давлатии санъат ва фарҳанги Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода бахшида ба ҷашни Сада ҳамоиши илмии назариявӣ таҳти унвони «Сада ҷашни бостонии тоҷикон» доир гардид. Таъкид шуд, ки ниёгони ориёии мардуми тоҷик ҷашни Садаро бо вуҷуди нодида гирифтану монеа эҷод карданҳои зиёд ҳамчун ҷузъи ҷудонопазири хотираи фарҳангии чандин ҳазорсолаи худ ва ба сифати дурдонаҳои гаронбаҳои маънавӣ ҳифз намуданд. Ҷашни Сада яке аз ҷашнҳои мавсимию маросимии мардуми ориёи табор, аз ҷумла тоҷикон буда, он ҳамчун ҷашни омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ ва муждаи Наврӯз истиқбол мегардид. Сада, ки дар саросари ҷумҳурӣ таҷлил мегардад, назири ҷашнҳои таърихии Наврӯз, Тиргон ва Меҳргон аз қадимтарин идҳои миллии мардуми мо маҳсуб ёфта, маҳбубияти он аз замонҳои бостон то рӯзгори мо расидааст. Маҳз ҳамин фарҳангу тамаддуни ниёгони мо таваҷҷӯҳи зиёди сайёҳону меҳмононро баҳри шиносоӣ бо урфу одат, анъанаҳои миллӣ, расму оини мардумӣ ҷалб намудааст. Барномаи Ахборро идома медиҳем. Бинандаҳои азиз, шахсони саховатманд ва соҳибкорони муваффақу ватандӯст ҳамасола дар пайравӣ ба иқдомҳои башардӯстонаи роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат ба шахсони ниёзманду ятим дасти кӯмак дароз менамоянд. Дар шаҳри Кӯлоб ба як оилаи ниёзманд манзили истиқоматӣ тақдим карда шуд. Гузориши ҳамкорони мо. Ҳусни таваҷҷӯҳ ба беҳтаргардонии сатҳи некӯаҳволии мардум аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста дар ҳама баромаду суханрониҳо таъкид мегардад. Дар паёми имсола ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон низ Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷумла таъкид доштанд, ки вазифаи ҳар як сокини мамлакат аз роҳбари давлат саркарда то вакилони мардум, аъзои ҳукумат, роҳбарони ҳамаи сохтору мақомоти давлатӣ ва тамоми хизматчиёни давлатӣ содиқона хизмат кардан ба халқи азизи Тоҷикистон, ҳамеша ва дар ҳама ҳолат дар паҳлӯи халқ будан аст. Ин ҳама пешниҳоду ҳидоятҳои инсондӯстонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миёни аҳли ҷомеа ҳамовозии амиқ ёфта истодааст. Самараи ин қабил дастуру супоришҳост, ки боз як оилаи бесарпаноҳ дар кишвар аз машаққати бехонагӣ раҳо ёфтаву соҳиби манзили истиқоматӣ гардид. Мижгона Раҳимова, сокини шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон, соҳиби 4 фарзанд аст. Пас аз 3 соли муҳоҷирӣ ва аз сар гузарондани ҳаводиси зиёде, ахиран бо дастгирии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ватан баргашту дар зодгоҳ шаҳри Кӯлоб соҳиби манзили истиқоматии дуҳуҷрагӣ гашт. Калиди манзили истиқоматиро ба ин оилаи бесарпаноҳ бо мусоидати пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, соҳибкори ватанӣ, роҳбари ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди «Сарманзил» ва вакили Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе Маҳмудҷон Муродов супорид. Соҳибкор изҳор дошт, ки ашхоси барҷомондаву эҳтиёҷманд пайваста зери таваҷҷӯҳи президенти мамлакат қарор доранд ва пайравӣ аз сиёсати иҷтимоии роҳбарияти олии мамлакат дар мисоли дасти кӯмак дароз намудан ба ниёзмандон мояи ифтихори ҳар як соҳибкори саховатпеша аст. Ҳоло бошад, ин модари 4 фарзанд ҳамроҳи ҷигарбандонаш асту барои ин тӯҳфаи арзишманд ба президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва соҳибкори саховатпеша, ки дар ин амали хайр саҳм гирифтаанд, изҳори миннатдорӣ менамоянд. 26 январ рӯзи паёми ҷаноби олӣ буд. Шукрона мекунам, ки ман ин хел шахсҳо ба гапҳои ҷаноби олӣ гӯш карда моро дастгирӣ карданд ва мехоҳам, ки дар тарбияи нағз фарзандонамро ба воя расонам ва мехоҳам, ки онҳо дар рӯҳияи ватандӯстӣ Тарбия кунаму ба ватани худ хизмат кунам. Манзили дуҳуҷрагии Мижгона Раҳимова дар бинои баландошонаи маркази шаҳри Кӯлоб ҷойгир асту бо тамоми васоили зарурии рӯзгордорӣ таъмин мебошад. Ҳамчун нишони ҷонибдорию пайравӣ аз сиёсати инсондӯстонаи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, соҳибкор Маҳмудҷон Муродов ба ин модари танҳо ва 4 фарзанди ӯ сару либоси гарми зимистона ва дигар ҷиҳози зарурии таълимӣ харидорӣ кард. Ҳоло хурсандии аъзоёни ин оила аз он аст, ки аз ин ба баъд дар манзили шахсии худ дур аз машаққати бехонагӣ роҳату осуда зиндагӣ менамоянд ва фарзандон ҳам дар муҳити солим ба воя мерасанд. Дар сурати пайравӣ аз иқдомоти наҷиби роҳбарияти олии мамлакат ва дасти кӯмак дароз намудан ба ниёзмандону маъюбон, дар мисоли ин қабил амалҳои солеҳу ҷавонмардона ҳар як соҳибкори саховатпеша метавонад дар беҳбуд бахшидани сатҳи зиндагӣ лоақал як ҳамватан саҳм гузорад. Барои аҳли оилаи мо имрӯз яке аз рӯзҳои хурсандӣ ба ҳисоб меравад, зеро ки баъди ин қадар азобу машаққатҳои фарзандам Мижгона Раҳимова, он бо фарзандонаш бо ташаббус ва дастгирии сарвари давлат хуб ва соҳибкорон, аз ҷумла акои Маҳмуд, имрӯз ба онҳо мушарраф гаштӣ, ки соҳиби як хонаи дуҳуҷрагӣ бо тамоми шароитҳошон гарданд. Хайру эҳсонкорӣ дар табиати халқи шарифи тоҷик ҳамеша ҷойгоҳи хосе доштааст. Боиси хушию қаноатмандист, ки ин қабил сифатҳои олию ҷавонмардонаро имрӯз роҳбарияти олии давлату ҳукумати мамлакат, хоса асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси Маҷлиси Миллӣ Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ идома дода, афроди дорову сарватмандро ба пайравӣ аз ин амали наҷиби инсонӣ, дастгирии табақаи ниёзманду маъюб раҳнамоӣ менамоянд. Самараи ҳамин сиёсати оқилонаву инсондӯстона аст, ки сол аз сол сатҳу сифати зиндагии сокинон беҳтару хубтар мегардад. Дар доираи иҷрои дастуру супоришҳои роҳбарияти давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти истифодаи самараноки замин ва зиёд намудани майдонҳои кишти картошка дар ноҳияи Кушониён тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. Гузориши хабарнигорони мо. Имрӯзҳо дастуру супоришҳои сарвари давлат дар самти истифодаи самараноки замин ва зиёд намудани майдонҳои кишти картошка дар ноҳияи Кушониён ҳамовозии ҳамаҷониба ёфта, сокинони ноҳия аз обу ҳавои мусоиди фасли зимистон васеъ истифода карда, кишти картошкаро ба роҳ мондаанд. Дар миқёси тамоми ҷамоату шаҳракҳои ноҳия дар заминҳои наздиҳавлигию президентӣ ва хоҷагиҳои деҳқонӣ мардум ба ҳашари дастаҷамъона баромада, ба марди деҳқон даст ёрии кӯмак дароз менамоянд. Имрӯз сокинони ҷамоатҳои деҳоти Заргар ва Сарвати Истиқлол якдилона ба саҳро баромада, кишти ин зироати ниёзи аввалро хуб ба роҳ монда, нияту мақсад доранд, ки ҳосили хуби картошкаро рӯёнида, саҳми худро дар таъмини амнияти озуқавории кишвар гузоранд. Хоҷагии деҳқонии ҷавонӣ дар ихтиёри худ 9 гектар замин дошта, дар 1 гектар гандум ва дар 1,5 гектари дигар кишти картошка гузаронида истодаанд. Баҳри мадади деҳқонон кормандони корхонаи фаръии давлатии ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул, Кумитаи замин ва кормандони Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Кушониён ба саҳро баромада, дастёрии кӯмаки худро ба марди деҳқон дароз карда истодаанд. Умуман дар ҳамин вилояти Хатлон гузарондани кишти тирамоҳии картошка ҳосили хуб медиҳад. Барои чӣ? Барои ки дар вақти ҳамин гул кардани картошка ҳарорати ҳавои мо салқин аст. Вақте ки ҳарорати ҳамин мо салқин аст, ҳамин картошка ҳосили хуб мегирад. Картошка ғизои дуюм барои мардум маҳсуб меёбад. Аз ин лиҳоз зиёд кардани майдонҳои кишти картошка ва баланд бардоштани ҳосили он ба ғанӣ гардидани дастархони истеъмолии мардум мусоидат менамояд. Агар мо ҳамин картошкаро ҳамин деҳқонро бигӯем, ки ҳамин камтар агар чӣ шавад, хароҷот ҳамин тухми картошка шавад, ҳар як картошка ин ҳаминҷо чашмак дорад. Чашмаки ҳаминро мо бубирем, агар ина якта, ина дута, ина сета, ҳамин картошка сета мо чӣ мекунем, ки чашмак бигирем, ки мешинонем. Ана агар ҳамин ина ита бошад, агар ҳаминро метавонем, ки дута кунем, хароҷот камтар мешавад. Тамоми ташкилоту муассисаҳо, идораю корхонаҳо вазифадор гардиданд, ки дар рӯзҳои истироҳат дар паҳлӯи марди деҳқон бошанд ва ёрии кӯмаки худро дареғ надоранд. Сарчашмаи ҳама ободкориҳо ва зиндагии шоистаи мардум иттиҳоду иттифоқ аст. Ана ҳамин сарҷамъӣ аст, ки мардум имрӯз ба саҳро баромада, ин кори хайрро ба анҷом мерасонанд. Ба Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Кушониён 20 сотиқ замин ҷудо карда шуд, ки мо дар анами 20 сотиқ замин ба кишти кори анами картошка машғул мебошем. Кишоварзони ноҳияи Кӯшониён дар парвариши зироатҳо, хоса картошка, пиёз, кишти зери плёнка ва кишти зироатҳои гуногун дар гармхонаҳо таҷрибаи бой доранд. Ҳамасола аз ҳисоби сабзавоткорӣ ва обчакорӣ ҳосили хуб рӯёнида, бозорҳои истеъмолии на танҳо вилоят, балки берун аз онро низ таъмин менамоянд. Дар хоҷагии деҳқонии Баҳор, воқеъ дар ҷамоати деҳоти Сарвати Истиқлол, дар зиёда аз 2 гектар имрӯз кишти картошка гузарониданд. Нақшаи кишоварзони ҷамоат зиёда аз 90 гектарро ташкил медиҳад, ки то имрӯз аллакай таи 80% нақшаро ба анҷом расонидаанд. Дар шаҳри Душанбе дар баробари вусъати корҳои созандагӣ ниҳоли дарахтони ҳамеша сабзу ороишӣ шинонида мешавад. Пайваста ташкил кардани ҳашарҳои дастаҷамъонаи ниҳолшинонию сабзгардонӣ аз як ҷониб амалӣ намудани иқдомҳои созандаи роҳбарияти шаҳри Душанбе бошад, аз тарафи дигар ҳисси ватандӯстӣ, хештаншиносӣ ва ободонию бунёдкории ҳар як нафарро нисбат ба ватан баланд мебардорад. Гузориши Иброҳим Назруллозода. Ҷиҳати ба шаҳри сабз табдил додани пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе тадбирҳои бузурги ободонию бунёдкорӣ ва сабзу хуррамгардонӣ вусъат дода мешаванд. Имрӯз дар идомаи корҳои сабзу хуррамгардонӣ кормандони Вазорати молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамдастӣ бо Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон баҳри сазовор таҷлил намудани 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе дар кӯчаи Аҳмади Дониши ноҳияи Шоҳмансур аксияи тозагии маҳал ва шинонидани ниҳол ва гулу бутаҳои ороиширо таҳти унвони «Ватан ҳар гӯшаатро сарсабз хоҳем кард» анҷом доданд. Ҳар як нафар боиси баланди худшиносӣ ва масъулияти шаҳрвандӣ дар корҳои ободонию сабзгардонӣ иштирок намуда, дар тозаву озода нигоҳ доштани муҳити атроф ва як гӯшаи шаҳри Душанбе саҳми худро гузоштанд. Дар доираи иқдомҳои шаҳрӣ дар ноҳияи Шоҳмансур маъракаи ниҳолшинонии шаҳри сабз доир гардид, ки дар он беш аз 500 адад ниҳолҳои ҳамешасабз шинонида шуд, ки дар он фаъолони ноҳияи Шоҳмансур иштирок намуданд. Натиҷаи тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ, ки солҳои охир дар шаҳри Душанбе анҷом дода шудааст, натиҷаи назаррасро ба бор овард, ки имрӯз пойтахт ба шаҳри сабз табдил меёбад. Ҳамчунин маъракаи ниҳолшинонӣ аз ҷониби вазорату идораҳо ва кормандони касбу кори гуногун бо вусъат идома дорад. Кормандони хадамоти давлатии назорат дар соҳаи маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади сабзу хуррам гардонидани ҳудуди муассиса ба ҳашар баромада, ниҳолу дарахтони ҳамешасабз шинонданд. Бо амалӣ намудани корҳои ободонию созандагӣ шинондани дарахтони ороишӣ дар назди иншоот ва муассисаҳо зебову диққатҷалбкунанда хоҳад шуд. Бо шинонидани миқдори зиёди ниҳолу дарахтони ҳамешасабз ва таъмини нашъу намои онҳо ин гӯша сабзу хуррам мегардад. Дар оянда низ кормандони дастаҷамъонаи бисёрнафараи агентӣ тасмим гирифтанд, ки маъракаи ниҳолшинониро боз ҳам давом диҳанд ва дар оянда барои боз ҳам гулгулшукуфон ва зебоу обод гардидани пойтахти азизамон шаҳри Душанбе саҳмгузор бошад. Шинонидани дарахтони сояафкан ва ороишӣ ба сарсабзии муҳити атроф замина гузошта, дар оянда имконият фароҳам меорад, ки фазои экологӣ тоза нигоҳ дошта шавад. Мавриди зикр аст, ки пойтахти мамлакат зери сиёсати бунёдкоронаи роҳбарияти олии давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе имрӯз ба як шаҳри орзуҳо табдил ёфтааст. Кумитаи иҷроияи марказии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ҳамбастагӣ бо Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои он баҳри сазовор таҷлил намудани ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва амалигардонии муроҷиати раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ бобати ба шаҳри сабз табдил додани шаҳри Душанбе бо ин васила татбиқ намудани барномаҳои ҳизбӣ аксияи ниҳолшинониро таҳти унвони «Ватан ҳар гӯшаатро сарсабз хоҳем кард» баргузор намуданд. Чунин аксияҳои ободонӣ ва созандагӣ бо саҳмгузории ҷонибдорону фаъолиёни ҳизб, ташкилоти ҷамъиятии ҷавонон, созандагони ватан, кумитаву ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ ҷараён гирифта, дар доираи он дар ноҳияҳои Сино ва Шоҳмансур бо шинонидани 700 адад ниҳолҳои арча ва дар ноҳияҳои Сомонӣ ва Фирдавсӣ омода ва нарм намудани мавзеъҳои ниҳолшинонӣ дар ҳаҷми зиёда аз 2 гектар ташкил ва баргузор гардид. Аз ҷумла дар ҳамбастагӣ бо ташкилоти ибтидоии 80-солагии пойтахти Донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмумин Раҳимов зиёда аз 200 бех ниҳоли дарахтони ҳамешасабзу сояафкан шинонида шуд. Мақсад аз шинонидани ниҳолҳои ҳамешасабз ин қабл аз ҳама ба шаҳри сабз, ба як пойтахти сабз табдил додани пойтахти азизамон шаҳри Душанбе мебошад. Иброҳими Нурулло, Меҳрӯзи Ҷумъа барои барномаи Ахбор. Идомаи ахбор. Ҳифз ва таҳкими истиқлолият ва иқтидори мудофиавии он вазифаи ҳар як шаҳрванд буда, хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ барои ҷавонон мактаби мардонагист. Дар доираи як чорабинӣ дар қисмҳои низомӣ вохӯрии волидон бо сарбозоне ки аз шаҳри Ҳисор дар хизмати модар-ватан қарор доранд, доир гардид. Гузориш дар ин хусус. Дар доираи як чорабинӣ дар қисмҳои низомӣ вохӯрии волидон бо сарбозоне ки дар хизмати модар-ватан қарор доранд, доир гардид. Дар ин вохӯриҳо таъкид гардид, ки тибқи дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳар як сарбоз дар давраи хизмати ҳарбӣ илова ба гузаштани курсҳои махсуси тахассусӣ, инчунин касбу ҳунарҳои гуногун, аз ҷумла ронандагиву дуредгарӣ, кафшергариву сохтмончӣ, устои барқ ва таъмири автомашинаҳо ва забонҳои хориҷиро низ меомӯзад, то ин ки баъди хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ роҳи фардои зиндагии худро пайдо карда тавонад. Намояндагони ҷамоатҳои деҳоти шаҳр бо шароити зист ва хизмати сарбозон дар ин қисми ҳарбӣ шинос шуда, волидон, афсарону сарбозон барои фарзандони некноми худ, ки имрӯз хизмати модар-ватанро бо сарбаландӣ адо менамоянд, бо онҳо суҳбати гарму самимӣ доир намуданд. Хизмат ба ватан, таҳкими истиқлолият ва иқтидори мудофиавии он вазифаи ҳар як шаҳрванд буда, хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ барои ҷавонон мактаби мардонагист. Ҷавонон маҳз дар давраи хизмати ҳарбӣ имкон доранд, ки моҳияту мафҳумҳои ватан, давлат ва муқаддасоти миллии худро ба хубӣ дарк карда, сабақи далериву шуҷоат ва садоқат омӯзанд. Тавре гуфта шуд, ҷавонон бо камоли ифтихор ва нангу номуси ватандорӣ бояд омодаи хизмат бошанд ва дарк кунанд, ки ҳимояи марзу буми ватан қарзи фарзандӣ ва мояи ифтихори ҳар як ҷавонмард мебошад. Хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳар ҷавони ба ору номуси ватан ифтихори бузург аст. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри мустаҳкам намудани қобилияти мудофиавии мамлакат, баланд бардоштани сатҳи омодабошии ҷангӣ, беҳтар гардонидани шароити моддӣ, техникӣ ва хубтар намудани вазъи иҷтимоии хизматчиёни ҳарбӣ пайваста ғамхорӣ зоҳир менамояд. Ин аст, ки имрӯз артиши миллии мо ба як сохтори муташаккилу боэътимод ва нерӯи қодир ба ҳимояи давлат ва халқи Тоҷикистон табдил ёфтааст. Байни бонувони ҷамоати деҳоти ноҳияи Хуросон озмуни дастархонороӣ доир гардид. Ҳадаф аз баргузории ин чорабинӣ сарфакорона оростани дастархон, омӯзиши таҷрибаи якдигар ва тарбияи маънавии занону духтарон арзёбӣ мегардад. Гузориш аз ноҳияи Хуросон. Фарҳанги рӯзгордорӣ дар оила ташаккул меёбад. Дар ноҳияи Хуросони вилояти Хатлон даври ноҳиявии озмуни дастархонороӣ баргузор гардида, занону бонувони ҳунарманд аз шаҳраку ҷамоати деҳоти ноҳия хӯрокҳои миллӣ, маҳсулоти нониву қаннодӣ ва хӯришҳои гуногунро пешниҳоди аъзои ҳакамон гардониданд. Иштироки фаъолонаи кадбонувони ноҳия аз таваҷҷӯҳ доштани ҷавонон-духтарон ба пухтупаз ва эҳёи хӯрокҳои миллӣ башорат медиҳад. Дар озмуни дастархонорои занону бонувони хушсалиқа хӯрокҳои миллӣ ва нону дигар номгӯи кулчақанҳоро бо маҳорати баланд омода намуданд, ки боиси қаноатмандии аъзои ҳакамон гардид. Дар озмуни дастархонорои намунаи хӯрокҳои миллӣ ва фарҳанги рӯзгордорӣ таваҷҷӯҳи асосии иштирокчиён маҳсуб меёфт, ки маҳорати пазандагии худро пешниҳод намуданд. Ташкил кардани озмуни дастархонорои миёни бонувон дар шароити имрӯза муҳим ва саривақтӣ буда, дар заминаи он ҷавонон-духтарон тарзи омода намудани хӯрокҳои миллиро аз худ мекунанд ва дар оянда ба фарҳанги оиладории онҳо мусоидат мекунад. Он нозу неъмате, ки дар дастурхони маорифчиён маррази тамошо гузошта шуда буд, ҳама аз таомҳои миллӣ, ҳама он маҳсулотҳое, ки аз дохили кишвар, ҳамаи онҳо маҳсулотҳои ватанӣ мебошанд, тайёр карда шуда буд. Доварони озмун, ки аз ҳисоби бонувони кордону соҳибтаҷриба интихоб гардида буд, бештар ба сарфакоронаю моҳирона оростани дастархон, зебо, хушоянд, дилписанд будани он бо риояи анъанаҳои суннатӣ ва таомҳои миллӣ баҳогузорӣ намуда, маҳз сарфаҷӯии онро ба инобат гирифтанд. Баъди натиҷагирии ҳайати ҳакамон ғолибони озмуни дастархонороӣ муайян карда шуданд. Аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Хуросон ба ғолибон, ки маҳорати баланди пазандагӣ ва оростани дастархони камхарҷи намунавиро пешниҳод карданд, бо диплому ифтихорнома қадрдонӣ гардиданд. Бинандаҳои гиромӣ, чунин буданд хабару гузоришҳое, ки то ин лаҳза ҳамкорони мо омода намуданду манзури шумо намудем. Бароятон беҳтарин хушиҳои зиндагиро таманно дорем. Саломат бошед.